ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. Умедворам ҳама шумо хубен. Бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. Имрӯз сешанбе 26 декабр. Дар бораи қурби асъори миллию хориҷӣ маълумот медиҳем. $100 баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1206 сомонӣ. Дӯстон, хасис намешавем. Дар зари навор лайк мемонем ва ба канали мо тугмачаи подписатсияро зер мекунем. раҳмат барои дастгирӣ. бахили ин барои мо нестай. мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза баробар ба 119 сомону 30 дирҳамро ташкил мекунад. иншоалло минбаъд рубл боло мешавад. шумо ҳеҷ гоҳ хавотир нашавед. бо гуфти як бародар, аз рӯзе ки мо дар бораи курс маълумот медиҳем, рубл поён рафтаистад. роста мега. 1000 тенге пули Қазоқистон баробар ба 23 сомону 83 дирҳами тоҷикӣ мебошад. ва касое ки дар ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доранд, 1000 лираи туркӣ бо курси имрӯзаи мо баробар ба 377 сомонӣ мебошад. хотиррасон мекунем. лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. ба касое ки пули Ӯзбекистон лозим бошад, мегузарем ба курси пули Ӯзбекистон. 50000 сӯми Ӯзбекистон баробар ба 44 сомону 35 дирҳами тоҷикӣ мебошад. 50000 яъне ки 50 сӯми мову шумо ҳаст. ва касое ки дар Хитой кору кардестен ё ки пули юан ба шумо важнияй, 100 юан баробар ба 151 сомонияй. метавонед шумо як бор дигар худтон бисанҷен бачам камтар хифа задестай. ба хифа задани бачаи ма аҳамият наметем. Тара гуфтистам бачаҷон.